фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа озод намудани Раҳмонзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Раҳмонзода Абдуҷаббор Азизӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 майи соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлон озод намудани Зарифзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Зарифзода Почохон Ҳабибулло бинобар сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 майи соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Нуробод озод намудани Дӯстзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Дӯстзода Ҳасан Тақдир бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Нуробод озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 майи соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Ӯзбекистон таъин намудани Раҳмонзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Раҳмонзода Абдуҷаббор Азизӣ сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Ӯзбекистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 майи соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон таъин намудани Гулзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Гулзода Зафар Шамсуддин иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 майи соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Нуробод таъин намудани Ҷобирзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҷобирзода Додарҷон Пулод иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Нуробод таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 майи соли 2021. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. Идизода Файзалӣ Фузайлшо бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори раёсати маориф, фарҳанг ва иттилооти дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 майи соли 2021. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. Сафолзода Муҳаммади Қурбон бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи мушовири калони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 майи соли 2021.